ассалому алайкум тамошобинони азиз, барномаи иттилоотии навидро бо муҳимтарин хабару ҳодисоти рӯз дар дохили кишвар ва берун аз он манзури шумо мегардонем. Дар студия Рамзия Ҷураева дар оғози барнома бо сархати муҳимтарин хабарҳо шинос шавед. рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар маркази вилоят бо шукӯҳ шаомати хоса таҷлил гардид. аълочаи тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон духтури дараҷаи олӣ номзади илмҳои тиб Ваҳоб Аҳад Ваҳобович 70 сола шуд. дар ширхоргоҳ Кӯдакистони рақами 22 шаҳри Хуҷанд машғулияти намунавӣ бо забони русӣ ҷараён гирифт. бар асари сӯхтор дар як киштии мусофирбар дар Филиппин 7 нафар ба ҳалокат расиданд. дар даври 8-уми чемпионати футболи кишвар 12 гол ва 19 корти зард ба қайд гирифта шуд. ҳамасола санаи 23 май дар кишвар ҳамчун рӯзи ҷавонон таҷлил карда мешавад. ба ин муносибат рӯзи гузашта бо иштироки беш аз 15 000 нафар ҷавонон роҳпаймоӣ баргузор гардида дар назди театри давлатии маслаки мусиқавӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ консерти калони идона бо иштироки ҳофизони шинохтаи кишвар баргузор шуд. муфассалтар дар гузориши Мюниса Атаева. тантанаҳои идона бо раҳпаймоии ҷавонони фаъоли вилояти суғд оғоз ёфта, иштирокдорони раҳпаймоӣ аз назди маҷмаи таърихиву фарҳангии Истиқлол то макони баргузории ҳамоиши идона назди театри давлатии маслака мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ҳаракат намуданд. ҷавонон бо шукргузорӣ аз фазои орому осудаи ватани маҳбуб дар даст шиору парчам ҷонибдориашонро аз сиёсати пешгирифтаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон изҳор дошта бо рӯҳи баланд рӯзи ҷавононро ҷашн гирифтанд. иштирокчии озмуни илм фурӯғи маърифат ва инчунин иштирокчии даври ҷумҳуривӣ аз фанни математика дар олимпиадаҳо мебошанд. боиси ифтихор аст ки имрӯзҳо президенти кишварамон мо ҷавононро таи солҳо боз дастгирӣ намуда истоданд ва инчунин чунин идрори президентиро пешниҳод намуданд ки хонандагони болоёқатро ҳамасола дастгирӣ мекунанд. дар ин раҳпаймоӣ зиёда аз 15 000 нафар ҷавонон аз муассисаҳои таълимӣ, донишгоҳҳо ва варзишгарон аз 18 шаҳру навоҳии вилояти суғд ширкат варзиданд. дар саҳни театри давлатии маслака ва мусиқӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ намоиши барномаи фарҳангӣ ва муносибати рӯзи ҷавонон баргузор шуд. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода аз номи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ҷавонони саодатдори вилоятро ки дар асл бақои кишвару миллат ва созандагони фардои ватани маҳбубу соҳиби истиқлоламон ҳастанд ва муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон самимона муборакбод гуфт. ҷавонон нерӯи поативони кишвар такягоҳ, умед ва ифтихору давлату ҷомеа буда дар рушди соҳаҳои иқтисоду иҷтимоӣ ватани маҳбубамон мавқеи басо муҳим доранд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои муаззами миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҷавононро нерӯи тавоннои созанда ва пешбарандаи ҳамаи соҳаҳои ҳаёти мамлакат меҳисобанд ва ҳалли мушкилоту масъалаҳои вобаста ба зиндагӣ ва таҳсилу фаъолияти онҳоро ҳамчун самти афзалиятноки сиёсати иҷтимоии давлат ва ҳукумати мамлакат муайян намуданд. раиси вилояти суғд иброз дошт ки маҳз сиёсати ҷавонпарваронаи пешвои муаззами миллат ва таваҷҷӯҳи доимии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба насли ҷавон аст ки дар замони истиқлоли давлатӣ дар ҷаҳонбинӣ ва назару андешаи ҷавонон таҳаввулоти куллӣ ба вуҷуд омада имрӯз гуфтору рафтор, одобу ахлоқ ва муносибати онҳо ба зиндагӣ ба маротиб беҳтар гардидааст ва ҷавонони мо ҳоло дар корҳои давлативу ҷамъиятӣ саҳми сазовор гузошта истоданд. дар ҳалли масъалаҳои ҳаётан муҳим аз ҷумла таҳкими пояҳои давлатдорӣ, рушди муназзаму устувори соҳаҳои иқтисоди миллӣ, бунёди роҳҳо ва нақду пулҳо, нерӯйгоҳҳои хурду бузург, сохтмони иншооти иҷтимоӣ ва умуман дар раванди пешрафту ободонии кишварамон нақш ва саҳми ҷавонон шоиставу арзишманд мебошад. маъмули зикр аст ки масъалаи баланд бардоштани садру зиммати дониш дар муассисаҳои таҳсилоти ибтидоӣ ва миёнии олии касбӣ ва тарбияи мутахассисони баландихтисос мавриди эътибори аввалин дараҷа қарор дорад. бо ташаббуси ҳукумати мамлакат бо даҳҳо кишвари пешрафтаи дунё созишномаҳо имзо гардида ҳоло ҳазорон нафар ҷавонони мо аз ҳисоби бурсияҳои ройгон барои кишварамон ҷудо шуда
در دولت‌های خارجی تحصیل کرده ایستادند. гуфта шуд ки бо мақсади татбиқи сиёсати давлатии ҷавонон баҳри иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат ва дастгирии ҷавонони соҳибистеъдод пайваста корҳои муайян ба сомон расонида мешавад, аз ҷумла сохтмони иншоотҳои иҷтимоию варзишӣ, таъмини оилаҳои ҷавон бо манзил ба қитъаи замин, ҷудо гардидани грантҳо, татбиқи имтиёзҳо барои мутахассисони ҷавон, таъсиси стипендияи президенти, инчунин стипендияҳои раиси вилоят ва раисони шаҳру ноҳияҳо, ҷудо гардидани мукофотпулиҳо барои варзишгарони муваффақ, мукофотдонидани хонандагоне ки дар олимпиадаҳои байналмилалӣ соҳиби ҷойҳои сазовор мешаванд, шаҳодати гуфтаҳои боло мебошад. Дар қисмати фарҳангии чорабинӣ аз ҷониби санъаткорон барномаи рангини консертӣ пешниҳод гардид. Баромади санъаткорону ҳофизони шинохтаи кишвар Нигина Амонқулова, Ҷонибек Муродов, Мубориз Усмонов, Ғолибҷон Юсупов, Ғуломҷон Мирдадоев, Фарангизи Дунё ва дигарон ба чорабинӣ шукӯҳи дигар зам намуд. лозим ба ёдоварист ки бо мақсади дастгирии ҷавонон ва пешбурди сиёсати давлатии ҷавонон дар вилоят як силсила қарорҳо аз ҷумла дар бораи таҷлили рӯзи ҷавонони Тоҷикистон дар вилояти Суғд таҳти унвони ҷавонон пайрави пешвои миллат, дар бораи ташкил ва гузаронидани ҳафтаи иштироки донишҷӯёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбии вилоят дар идоракунии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Суғд ва дар бораи муқаррар намудани стипендияи раисии вилояти Суғд барои солҳои хониши 2021-2022 ба тавсиб расиданд. барномаи калони консертӣ ба муносибати рӯзи ҷавонони Тоҷикистон наздик 3 соат идома карда, он бо мушакпаронӣ ба анҷом расид. Маниса Атаева, Валиҷон Дӯстматов, Азия. дар маҷлисгоҳи таваллудхонаи вилояти Суғд ҷалсаи навбатии анестезиолог ва реаниматологҳои вилояти Суғд баргузор гардид ки дар рафти он 3 масъала мавриди баррасӣ қарор дода шуд. Нахуст аҳли нишаст Аълочаи тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон номзади илмҳои тиб духтури дараҷаи олӣ Абдуаҳад Ваҳобовро бо 70-солагиаш муборакбод намуда доир ба фаъолияти пурмаҳсули ин табибӣ варзида маъруза карданд. Муфассалтар дар гузориши навбатӣ. Абдуаҳад Ваҳобов ин номунасаб барои мардуми вилояти Суғд хоса барои сокинони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ошнову мӯътабар аст. Ҳар нафари корафтода бо эҳтиром ва ихлоси бепоён номи ӯро вирди забон оварда аз хислатҳои хамидаву дастони шифобахшаш бо некиву сипосмандӣ ҳарф мезананд. собиқадори соҳаи тандурустӣ асту умри побаракоти худро баҳри солимии ҷомеа масраф намуда солҳои зиёд дасти шафқатбораш беморонро дармон бахшидаву ба онҳо умри дубора ато намудааст. зимни баргузории ҷалсаи навбатии анестезиолог ва реаниматологҳои вилоят ки дар таваллудхонаи вилояти Суғд баргузор гардид, иштирокчиёни ҷаласа доир ба фаъолияти пурмаҳсули Абдуаҳад Ваҳобов маъруза карда саҳми ӯро дар рушди соҳаи тандурустӣ на заррас арзёбӣ намуданд. Интернатуру он проходил в 1976 году в областной больнице по хирургии. И после окончания интернатуры он где-то 2 года работал в медицинском колледже преподавателем по хирургии. Затем с 1978 года он работал в отделении хирургии Хадженской центральной районной больницы. Тогда еще старая была больница. Он работал хирургом. бояд гуфт ки Абдуаҳад Ваҳобов аввалин духтури эҳё ва беҳискунӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров буда. Асосгузори ин соҳа дар ноҳия маҳсуб меёбад. маҳз бо ташаббусиҳо дар беморхонаи ноҳия бори аввал ҳуҷраи муолиҷаи зудамал ташкил карда шуда, дар ин самт низ Абдуаҳад Ваҳобов фаъолияти назаррас анҷом додааст. соли 1982 тақдир ин пизишки ҷавону кордонро ба беморхонаи клиникавии вилояти Суғд овард ва Абдуаҳад Ваҳобов дар шӯъбаи эҳё ва беҳискунӣ ҳамчун духтур эҳёгар ба фаъолият шурӯъ намуд. натиҷаи таҷрибаи бою
дониши комили ин пизишки номвар сабаб гардид ки дар беморхонаи вилояти шӯъбаи гемодиализ ва дигар усулҳои тозакунии хун таъсис дода шавад. Донишу малакаи баланд ва садоқат ба касби хеш доштанашро ба инобат гирифта Абдуаҳад Ваҳобовро мудири шӯъбаи гемодиализ таъин намуданд ва ӯ дар ин ҷода аввалин буд. соҳибҷашм собиқадори меҳнат буда барои ба ҳаёт табдил намудани ислоҳоти соҳаи тандурустӣ кӯшиш доранд ва аз тамоми имкониятҳои ҳозирак истифода мебаранд. иҷозат диҳед бори дигар ҷашни мавлуди абдусамадист ин марди хирад табиби ҳозир давомдиҳи кори Синон Ваҳобов Аҳад Ваҳобовро аз номи маъмурият ва аҳли ҷомеаи беморхонаи клиники Юсуф муборакбод намоем. ҳамеша шоду пирӯз бошед. Сартабиби беморхонаи клиники Юсуф Фарух Мақсуд. самти дигари фаъолияти духтур Абдуаҳад Ваҳобов таълиму тарбияи шогирдон ва омода кардани кадрҳои баландихтисоси соҳа маҳсуб меёбад. дар баробари корҳои табобати амалӣ ӯ ба корҳои илми тадқиқотӣ низ машғул шуда соли 2004 рисолаи номзадии хешро бо муваффақият дифоъ намуда ба унвони баланди номзади илмҳои тиб мушарраф гардидааст. имрӯзҳо дар муассисоти тиббии кишвар ва хориҷа як қадор мутахассисони варзидаву номзадони илми тиб фаъолият доранд ки онҳо шогирдони Абдуаҳад Ваҳобов мебошанд. Абдуаҳад Ваҳобов агарчи ҳоло дар нафақа аст бо ин осуда намешавад, дар як ҷой қарор намегирад, кӯшиш мекунад то донишу таҷрибаи андӯхтаашро ба мутахассисони ҷавон омӯзонида ба беморон нафрасон бошад. ҷалсаи навбатии реаниматолог ва анестезиологон бо табрикоту паёмҳои шодбошии ҳамкасбону шогирдон ва наздикону пайвандони духтури варзида Абдуаҳад Ваҳобов идома ёфт. Рамзия Ҷӯраева, Абдусаттор Баротов, Азия. дар Ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 22-уми шаҳри Хуҷанд машғулияти намунавӣ бо забони русӣ доир гардид. Бояд гуфт ки дар ин кӯдакистон 8 гурӯҳ амал намуда, 2 гурӯҳ пурра бо забони русӣ бароҳ монда шуда, 120 нафар тарбиятгирандагон ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. идомаи мавзӯъ дар гузориши навбатӣ. дар ин машғулияти намунавӣ ки пурра бо забони русӣ ба роҳ монда шуд, 16 нафар тарбиятгирандагони гурӯҳи миёнаи Ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 22-уми шаҳри Хуҷанд ширкат варзиданд. мураббияи ин кӯдакистон Мунира Мирове ки дар соҳаи маориф собиқаи беш аз 20 солаи корӣ дорад, машғулиятро бо истифода аз аёниятҳо ва лаҳзаи дамгирӣ ба роҳ монд. мавзӯи машғулияти намунавӣ тоқи сурхак буд. Дӯзрӯякун зимни машғулият бо шавқу завқи зиёд фаъолона иштирок намуда, бо забони русӣ шеърҳо қироат карда, аз худ маҳорати баланд нишон доданд. Доброе утро, солнцу и птицам доброе утро, привет вам лица. Здравствуй, солнце золотое, здравствуй, небо голубое, здравствуй, лунный ветерок, здравствуй, маленький дубок. Мы живем в одном краю, родину свою люблю. лозим ба ёдоварист ки соли 2003 фармони президенти ҷумҳурияи Тоҷикистон дар бораи такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар ҷумҳурияи Тоҷикистон ба имзо расид ки дар асоси он 3 маротиба барномаҳои давлатӣ қабул шуда, барномаи навбатии такмили таълим ва омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ дар кишвар соли 2019 қабул гардид ва татбиқи он то соли 2030 роҳандозӣ шуд. Флаг Республики Таджикистан, герб Республики Таджикистан, гимн Республики Таджикистан, Конституция Республики Таджикистан, деньги Республики Таджикистан. Молодец, ой, шахон. таълиму тарбияи то мактаби заминаи муҳимтарини ташаккули шахсият ва таҳкурсии устувори омӯзиш буда, ҳамчун баёнгари самти дастовардҳои кӯдакон дар фаъолияти ояндаи онҳо мебошад. марҳилаи омода кардани кӯдакон ба мактаб масъалаи муҳим ба шумор меравад. роҳбарият ва мураббиёни Ширхоргоҳ кӯдакистони рақами 22-уми шаҳри Хуҷанд ба таълиму тарбияи тарбиятгирандагон диққати махсус медиҳанд. ин боғча аз 8 гурӯҳ иборат буда, дар 2 гурӯҳ таълим бо забони русӣ ба роҳ монда шуда, дар умум дар боғча 120 нафар таълиму тарбия мегиранд ва онҳо ҳафтаи 2 маротиба машғулиятро бо забони русӣ меомӯзанд. Посчитайте. 1, 2, 3, 4, 5.
ежик нарисуем, да? А обратно считать тоже умеете? рафти машғулиятро намояндаи шӯъбаи маорифи шаҳри хуҷанд маҳина исматова ва мудири кӯдакистон шафоат ахмедова назорат карда барои баргузории ин чорабинӣ ба донишу маҳорати мураббия баҳои баланд доданд. Мюниса Атаева, Равшан Тоҳиров, Азия. бар асари сӯхтор дар як киштии мусофирбар дар Филиппин 7 нафар ба ҳалокат расида, 7 нафари дигар бедарак шуданд. Ин ва дигар хабарҳо аз хуруҷи кишвар бо истифода шабакаи Евроньюз ва шабакаи Мир 24 манзури шумо мегарданд. эҳтимол хуруҷи вируси маймун пас аз баргузории ду ҷашнвора дар Испания ва Белгия оғоз шуда бошад. Дар Испания 35 ҳолати сироятёбӣ тасдиқ шудааст. Сироятшиноси Созмони умумии ҷаҳонии тандурустӣ Дэвид Хейман қайд намуд, ки вирус берун аз Африқо асосан тавассути алоқаи ҷинсӣ паҳн мешавад. Ин беморӣ дар Африқо эндемикӣ буда аллакай дар 15 кишвари ҷаҳон ошкор шудааст. Роспотребнадзор хатари вуруди ин сироятро ба Федератсияи Русия хеле паст арзёбӣ кард. Табобати мушаххас ё ваксинаи зидди нағзаки маймун вуҷуд надорад, аммо ваксинаи қаблӣ бар зидди бемории чечак пешгирии хеле самараноки ин бемориро таъмин мекунад. Вақтҳои охир ин вирус дар Австралия, Белгия, Олмон, Дания, Испания, Италия, Канада, Португалия, Амрико, Фаронса, Швейтсария ва Шветсия ба қайд гирифта шудааст. бар асари сӯхтор дар як киштии мусофирбар дар Филиппин 7 нафар ба ҳалокат расида, 7 нафари дигар бедарак шуданд ва 23 нафар аз ҷумла капитан ҷароҳат бардоштанд. Дар маҷмӯъ дар дохили киштӣ 134 нафар қарор доштанд. Сабаби сарзадани сӯхтор то ҳол маълум нест. Садамаҳои обӣ дар Филиппин аз сабаби тӯфонҳо, хизматрасонии бади техникӣ дар киштӣ, аз ҳад зиёд будани шумораи мусофирон ва риоя накардани қоидаҳои бехатарӣ зуд рух медиҳанд. дар ноҳияи Намскии Якутия вазъи фавқулода ҷорӣ шудааст. Бар асари обшавии ях дар рудхонаи Лена 5 деҳа зери хатари обхезӣ қарор доранд. Об ба участкаҳои назди ҳавлигӣ расида, мувофиқи маълумоти Вазорати ҳолатҳои фавқулода дар давоми як шабонарӯз яхпура 2 километр ҳаракат кардааст. Дарозии он дар ин мавзеъ 70 километрро ташкил медиҳад. ҳоло дар Якутия ҳудуди 140 ҳавлӣ ва наздик 100 хона, ки дар он қариб 780 нафар зиндагӣ мекунанд, зери об мондааст. Барои одамон нуқтаҳои истиқомати муваққатӣ тайёр карда шуданд. дар Италия вулқони пуриқтидори Этна бедор шуд, хабар медиҳад Мир 24. Ин вулқони фаъолтарин ва баландтарин дар Аврупо мебошад. ҳоло дар нишебиҳои он дарёҳои азими лаваи сурх ҷорӣ мешаванд. махсусан шабона ба назар таъсирбахш мерасанд ва рӯзона вулқон абрҳои азими дуди бо санг омехташударо ба ҳаво мебарорад. дар соҳили шарқии Ситсилия дараҷаи зарди хатар эълон шудааст. дар даври ҳаштуми чемпионати футболи кишвар 12 гол ва 19 корти зард ба қайд гирифта шуд. Ин ва дигар хабарҳо аз олми варзиш манзури шумо аст. бозиҳои даври ҳаштуми чемпионати Тоҷикистон оид ба футбол миёни дастаҳои Лигаи Олӣ баргузор гардиданд. Дастаи хатлони шаҳри Бохтар пас аз 8 даври мусобиқот ҳамоно шикастнопазир буда дар садри ҷадвал қарор дорад. Дар даври ҳаштуми чемпионати футболи кишвар 12 гол ва 19 корти зард ба қайд гирифта шуд. ҳамчунин дар варзишгоҳҳо 17200 нафар дар умум бозиҳоро аз наздик тамошо карданд. бозиҳо байни дастаҳои Хатлон Равшан бо ҳисоби 1-0, Хуҷанд Истаравшан бо ҳисоби 1-0, Файсканд КМВА бо ҳисоби 2-2, Истиқлол Регартадас бо ҳисоби 3-1, Эсхата Равшани Кӯло бо ҳисоби 1-1 ба охир расиданд. дастаи мунтахаби олимпии Тоҷикистон таҳти роҳбарии иҷрокунандаи вазифаи сармураббӣ Аслиддин Ҳабибуллоев омодагиҳоро ба марҳилаи ниҳоии Ҷоми Осиё 2022 ки дар Ӯзбекистон баргузор мешавад оғоз кард. Ба ҷамъомади таълимиву тамринӣ ки дар Маркази таълимии Бонки Миллии Тоҷикистон воқеъ дар Гулистон ҷараён дорад, 23 бозингар, 3 дарвозабон, 8 ҳимоятгар, 9 нимҳимоятгар ва 3 ҳамлагар ҷалб шуданд. 25 май дастаи мо бо ҳамсолони худ аз Ӯзбекистон бозии дӯстона анҷом медиҳад. Ин воқеъӣ дар варзишгоҳи Металлурги Бекобод баргузор шуда соати 19 оғоз мегардад. қобили зикр аст, ки дар марҳилаи ниҳоии Ҷоми Осиё 2022 ки аз 1 то 19 июн дар Ӯзбекистон доир мешавад, тими Тоҷикистон дар гурӯҳи Д бозӣ мекунад. рақибони тими мо дастаҳои мунтахаби Арабистони Саудӣ, Аморати Муттаҳидаи Араб ва Ҷопон хоҳанд буд. мухлисони Милан ба шарафи ғалабаи аввалин дар чемпионат дар 11 соли охир гаштугузори идона барпо карданд. дастаи Стефано Пиоли дар бозии охир Сассуолоро бо ҳисоби 3-0 шикаст дода, дар серия А рақиби абадии худ Интерро пеш гузашт. Скудетто дар ин мавсим 19-мин дар таърихи Милан буд.
ануше ҳусейн вобаста аз имконияти маҳдуди худ ба китоби рекордҳои гиннес шомил гардид. Ин зан ҳаёти худро бидуни варзиш тасаввур карда наметавонад. бахши рекордҳоро ҳамроҳ тамошо мекунем. варзишгарбони бритониёӣ Ануше Ҳусейн ки бидуни як даст аз поёни оринҷ таваллуд шудааст, дар кӯҳдевор бемории худ дарди музбини худро фаромӯш карда рекорди ҷаҳонӣ гузошт. Ануше дар Лондон зиндагӣ мекунад, аммо дар Люксембург ба воя расидааст. моҳи апрели соли ҷорӣ Ануше дар маркази кӯҳнавардии Кастл, Лондони Бритониёи Кабир бо як даст ба баландии 374,85 метр баромада дар байни занҳо рекорд гузошт. ба китоби Гиннес шомил гардид. ин масофаро Ануше давоми 1 соат паси сар кард. барои гузоштани ин рекорд бузургтарин мушкилот ин бо истифода аз паҳлӯи заифии худ ба боло баромадан буд. тавассути ин амали худ Ануше мекӯшад ки ба ҷомеа илҳом бахшад, рӯҳбаланд кунад ва қаҳрамони онҳое бошад ки бо шароит ва маҳдудиятҳои худ мубориза мебаранд. ин зан сафири созмонҳои хайриявӣ аст ки ба одамони маҳрум аз дасту пой кӯмак мекунанд. ӯ инчунин дар соли 2021 дар бахши варзиш байни занон ғолиб гардида ҷоизаи эстафетаро дар бахши варзишгарбонуи сол ба даст оварда буд. аз рӯи маълумоти марказҳои обу ҳавосанҷӣ пагоҳ дар шаҳри хуҷанд ҳавои офтобӣ дар назар аст. ҳарорат рӯзона 32-36, шабона 24-26 дараҷа гарм мешавад. фишори атмосфери 725 мм сунчаи симобиро ташкил дода, шамол аз самти шарқ 4-6 метр дар ҳар сония мевазад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи иттилоотии навид ба интиҳо мерасад. баҳре ки шумо рӯзгори хушу ободро таманно мекунем. то барномаи навбатӣ шоду фирӯз бошед.